ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои канали мо. Ҳама каса хубен, тинҷен. Ма шумо дар як квартира беҳтарин навор мекунем, дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон азиз. иншоалло ки маъқултон мешава. Квартира дӯстон дар соколни этажай, не ки ай дига соколниҳо фарқияти калон дорад дӯстон. хитон тамошо кунен, падезора биненда чӣ хелай. хуб, дар Душанбе дар гардиши Ленинград ноҳияи Рӯдакӣ духонага масоҳати 40 квадрат дар этажи соколни. WhatsApp дастии соҳибхона рӯи экрани шумо маълумоти бештарша мегирем дӯстон. ма дар бораи квартира полни маълумот метам. ягон саволо боша агар ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат карда метонен. хона бо чизу чора савдо мешавад дӯстон азиз. чӣ хеле ки мебинен ремонти замонавӣ дараҷаи оли қатъи ака мега ки сум дар кор савдош мекунам. кадомитон дар кора занг мезанед. баъдан дӯстон рақамҳои ма дар поён боромад. мақсад мо дӯстон барои реклама чизе ки дорен дар WhatsApp муроҷиат кунед ёки омада худмонам навор мекунем дар фурӯш мегузорем. оиди хона дӯстон фабрика Ленинград, наздикии масҷид, наздикии мактаб, наздикии магазино, наздикии аптекаҳо, садик, коллеҷи тиббӣ дӯстон азизо. транспортҳо ҳама вақт ҳаст дӯстон азизо. бозорча, магазинҳои замонавӣ, хулоса ки об, свет ҳамавақта. аз квартира то 46 микрорайона 6 километр роҳ масофа дорад дӯстон азиз. хуб, 6 километр масофа дӯстон азиз. қарибии колхози Россиядам мақсад наздик аст дӯстон азиз. ҳуҷҷатҳош шартномавӣ, дом навсохтагӣ, шароитош беҳтарин, ҳама шароитҳои хуба дора. масъалаи нархаш 248 000 сомон бо чизу чорааш дар этажи соколни дӯстон. ин соколни дӯстон аз дигар соколниҳо фарқият дора. масъалаи тирезаш мақсад баландтаракай. ака мегӯӣ ки хеле якум этаж нево. хулоса ки наздик ба этажи якум дӯстон хитон бо рафта бинен, иншоалло маъқултон мешава. кадомитон ки серьёзни харидорен, айноми канали мо метавонен дӯстон муроҷиат кунен. ҳамин наворда фақат лайк монен дӯстон, дар канал подписатсия кунен. лайкҳои шумо як лайке ки мегузорен да 15 нафарда иншоалло ютуб тоб мета. бо худо хоҳад хона хароб пайдо мешава, хона савдо мешава. чӣ хеле ки дидестен хона кадом ҳолат, ремонташ замонавӣ, дараҷаи оли хушрӯ кардагӣ, соколни 248 000 духонага 40 квадратни метр. маълумоти пурраша метавонен занг бизанен, соҳибхона қатъи маслиҳат кунен. бо чизу чорааш савдо мешавад.